ёлкаҳое ки назди фурӯти шинондагиай ин ёлкаҳо ҳамаша меҳнатҳои худам шинонда будам. Мани кунҷам паворотда ёлка шинондагӣ ҳамаи худам. ҳоз як ҷо рафта истодам, ба шумо нақл мекунам баъд. Заправка ба як рафиқам кор мекуна, бисёр бачи хубе. ҳоло ягон рӯз пешаш даром суҳбат мекунем. ҷои гуфтагиам омадем қариб. павороти манҷа медароем. Салом тамошобинони гиромӣ. имрӯз навор камтар ғамгин мешавад, зеро ки ман ин наворро ба хотири як дӯстам карда истодам. Як дӯст доштем дар ҳамин шаҳр, шаҳри Балашиха. Бечора як ҳафта зиёд шуд, вафот кард. одами нағз буд, доим пушта меистод. чӣ хел оилаат, чӣ хел падару модарат, чӣ хел дар ватан зиндагӣ. вақте ки оилаи ман дар инҷа буданд, доим ба духтарчаам Нилуфар ҳар гуна бозичаҳо харида медод, сладости харида медод. хулоса одами нағз буд. худо раҳмат кунадаша, вафот кард. ҳози ман бо саги ҳамон одам прогулка биромадам, зеро ки ҳеҷ кас нест ки ин сагро назар кунад, нигоҳбин кунад. ба хотири он ки мо бо ҳам рафиқ будем, ман ин сагро ҳар саҳар мебиём, мегирамаша. оз ин сага ҷои як ахран стоянка ба додагӣ, ҳамонҷо омада гирифта ҳар рӯз як ним соат гулят мекунам аз кор пеш, ба хотири ҳамин одаме ки бо ман муносибати хуб дошт. ман барои чи наворро карда истодам, тамошобинони гиромӣ? барои он ки гуфтаниам ки зиндагӣ бисёр кӯтоҳ ҳаст ва он хушиҳое ки дар зиндагӣ метавонед кунед, ҳаракат кунед ки боз ҳам бисёртар шавад ин хушиҳо. гуфтаниам ки ба ҳар як камбудиҳои зиндагӣ рӯҳафтода нашавед, зиндагӣ худаш якта. барои ҳамин ҳаракат кунед ки хушҳолона гузаронед ва ҳаракат кунед ки якдигарро дашном надиҳед ва ҳурмати якдигарро кунед, ба якдигар на бахилӣ кунеду на душманӣ. ҳаминро ба шумо тамошобинони гиромӣ гуфтаниам. ман анҷо лес мебиём, ҳар саҳар ҳамин сагро мегирам, гулядкунӣ оз нишон мекамаша. тамошобинони гиромӣ, мана ин саг ҳама ҷош сипсиё ҳаст. чирниш бечора. баъди чанд рӯзи вафот кардани хуҷаинаш омада будам ки зиқ буд. бовар мекунед, аз чашмонаш об биромдоса буд. ман фикр кардам ки ин гиря кадестайме. мегӯянд ку саг ҳис мекунад вафоти
хоҷаи нашро. Черныш хорошая собака. Тамошобинони гиромӣ, ман фикре дорам ки ҳамин ҳайвон рафтораш хубтар аст аз баъзе одамони дилсиёҳ, одамони бахил. Чунки ҳеҷ вақт ин саг шуморо предавать намекунад. Гӯем одам бошад, ҳам предавать мекунад, ҳам ҷош биёд шуморо худаш аз пуштатон корт мезанад. Барои ҳамин тамошобинони гиромӣ, нози зимистон инҷа иқа зебо нестай, тобистон инҷа бедага баъд дуна леста бӯи ёлка кати нағзай прогулка кардан. Мана тамошобинони инҷои ҳамон саг стоянка оварда мондагӣ. Ин будки калониша мо кати ҳамон рафиқи худораҳматиам сохта будем. Майда майда як рӯзда не кам кам сохтам, хеле обод кардем барои саг. Ва ҳар рӯз ки ман биёмага об мебиёрамаша, обаша иваз мекунаму баъд камтар манахи устухонои мурғ гӯштдор камтар ҳамнои ҷӯшонда оварда метиҳамаша, як рӯзда мераса. Манахи гирта гулят кунам. Черныш, на черныш. Душра ғамгинай ҳама. Ин ван стоянки гуфтагим. Ҳозир хӯрокаша обаш ҳалиш кунам, ба кор равам. Амхе тамошобинони гиромӣ, обуш рехтам, камтар гӯшти мурғ пархтам. Ин ба аку ҳамин як рӯз мерава. Ин ахранаҳо кармит намекунад. Дута ахрана ҳастай. Дута ахрана ҳастай. Хуб барин ухтошон мехӯранд, ҳамин саги бечора кармит намекунад. На, черныш, пока. Майда майда меравем акун. Мана ҳамин стоянка бародарони гиромӣ. ҳамин қа мошин бисёре соҳибои мошин мемурад ки яктиш ҳамин саги бечорада саҳари вақти мошина оварда гиртанда хӯрок диҳад. Қа мардум бемеҳраин, мардуми рӯз. Рафиқи ман хеле набуд. Рафиқи ман рӯз ҳам бошад ки сагаша нағз медид. Одами хуб буд, худо раҳмат кунад. Ҳамхе тамошобинони гиромӣ, гулят карданам нағз мена. Ин тараф шова карда гирди ман тоқ хӯрда. Черныш, пошли давай. Ба худо раҳмати хай пахарон шуд. Рафтем кладбиша, теги хок кардемаша. Дига чӣ мегӯӣ дар ин ҳолат? Зиндагӣ аҷоиб аст. Одами хуб буд. барои тамошобинони гиромӣ, ба якдигар доим меҳрубон бошед, дили якдигарро наранҷонед, то ки Аллоҳи бузург одами дилсиёҳ ва одами бахилро бад мебинад. бандаи бахилро. Хайр, тамошобинони гиромӣ, ба ҳамин навори имрӯза ба охир расид. Хурсандӣ кунед.